салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳ торти медовик бо сметанный крем тайёр мекунем. Маҳсулот барои ба мо лозим аст: 3 қошуқ асал, 6 дона тухм, 1 қошуқча сода, орд, 2 қошуқ шакар ва барои кремаш ба мо лозим аст сметана ва сахарни пудра. Хуб сар мекунем акнун. Дар аввал 3 қошуқ асалро ба ягон коса гирифта ба болои плита монда об мекунем. Тамошобинони гиромӣ, маргаринро низ фаромӯш намекунем. Ба мо 200 грамм маргарин лозим аст. Асалро об кардем. Акнун ба асал боз 2 қошуқи дигар шакарро низ меандозем ва боз ба болои плита мегузорему шакарро низ хуб об мекунем. Асал ва шакарро об кардем. Акнун 200 грамм маргаринро низ меандозем ва ҳатман ба болои плита гузошта боз маргаринро низ хуб об мекунем. Ана ҳамин хел маҳсулоти мо тайёр мешавад ва акнун маҳсулотро ба як тараф мегузорем. Мемонем ки то ки каме хунук шавад ва 6 дона тухмро ба як косаи алоҳида мегирем. Тухмро бо миксер хуб лат мезанем. Тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел тухмҳоро лат задем. Акнун ба тухмҳо ана ҳамин маҳсулоте ки тайёр кардем кам кам меандозему омехта мекунем. Маҳсулоти мо бояд ки хунук бошад, то ки тухмҳо напазанд ва тез омехта мекунем. Қошуқча содаро низ меандозем ва ордро низ андохта омехта мекунем. Тамошобинони гиромӣ, хамири мо бояд ки ана ҳамин хел шавад. Аз ҳадди баъд сахт накунед, баъд ҳамон коршҳои шумо хел мулоими хушрӯ намешавад ва аз ҳадди баъд низ мулоим накунед, барои он ки душвор мешавад тунук карданаш. Акнун ба болои пергаментни бумага каме орд мепошем ва каме хамир мегузорем. Ана ҳамин хел тамошобинони гиромӣ, акнун ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 2-3 дақиқа тайёр мекунем. Тамошобинони гиромӣ, ҳамаи коршҳоя тайёр кардем ва акнун ба сметана сахарни пудраро меандозем. Дар инҷо 80 грамм сахарни пудра буд ва акнун бо миксер хуб лат мезанем. Тамошобинони гиромӣ, креми мо низ тайёр шуд. Ана ҳамин хел шуд. Бо миксер ҳатман хуб лат занед. Як 5 дақиқа лат занед. Баъд ҳамин креми шумо воздушни хушрӯ мебиёд. ҳози ҳамин крем ҳамин хел шудагӣ ҳастай. Барои ҳамин бо миксер лат занед хуб. Ана ҳамин хел шуд ва акнун ҳози тортро мечинем. ҳамин хел торти мо низ тайёр шуд. Тамошобинони гиромӣ, акнун ба яхдон мемонем дар муддати 5-6 соат, то ки пурра торти мо тайёр шавад.
тамошобинони гиромӣ, торти мо низ тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда дар паноҳи худо бошед.